ассалому алайкум дӯстони азиз, апа хӯро модарои меҳрубон. Боз як хабари нохуш. Як бародари тоҷик соли 2019 айхона буромадагӣ то ҳозира бедарак ай. Модараш мегӯяд ки соли 2019 фарзанди ма ба муҳоҷирати меҳнатӣ ба шаҳри Москва рафта буд. Яъне то ҳозира ягон хат хабар ай он нест, як бор ҳам занг задагӣ нест. Назаров Муҳаммадҷон. Ана ҳамин суратере ки мебинед, ҳамин бародар гум шидагӣ ай. Илтимос бародарои азиз, дар куҷое диден ва ягон маълумот дорен, ягон ҷода мебинеша, ба ҳамин рақамҳои модар занг бизанед. Ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин видеоро дар тамоми ёру рафиқотон роӣ кунед, то ки ҳамин бародар ёфт шавад. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. дӯстони азиз, дар куҷои дунё бошем. Ва як чиза ногуфта намонем ки бародарои азиз, ҳамин модар якчанд блогерҳода муроҷиат карда буданд. Блогерҳо сум талаб карданд ки сум бутем, мо ҳамин видеоро мекунем, яъне ки ҳамин наворо мекунем, эълон мекунем гуфта. Бародарои азиз, илтимос, баъзе блогерҳоро мегӯям ки хеле коро пул талаб накунед, айби бадай охӣ. ва бо касе ҳуҷҷатша гум мекардем, муроҷиат мекардем, бо сум талаб мекардем. О айби бад чи дест охи. Ба мегем блогерҳоро ҳар чӣ мегӯям. Хай ман блогер ку нест, ман я актёрум. Не ки ин коро корои ман нест, ин корои ҳамин блогерое ки ҳамин короро пеш мебаранд. илтимос сум талаб накунед, убол мешавад, убол мешавад. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Муҳаммадҷон, бародари азиз, додараки азизам, агар ки ҳамин видеоро дидаста бошӣ, илтимос ба модар занг бизан. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.